дар кафедраи адабиёти тоҷик айни замон 12 нафар профессорону устодон кору фаъолият доранд. аз ин миқдор 2 нафар профессор, доктори илмҳои филологӣ Аламхон Кучаров ва Искандар Икромов. аз иҷрокунандаи вазифаи дотсент узви иттифоқи нависандагони Тоҷикистон, барандаи ҷоизаи Носири Хусрав ва нишони сухан устод Абдуллоҳи Қаландар, 2 нафар номзади илм Холиқова Зайналбӣ Кенҷаевна ва Ашурова мудира Ҷумаевна, 2 нафар муаллими калон Гулназар Бурӣ ва Давлатов Муҳаммад Сафар, инчунин боқимода устодон омӯзгорони кафедра, ассистентонанд аз ҷумла Одинаева Гулбону, Зулфиев Гадомат, Нозимова Саодат, Қосимова Зулфия ва Асоева Парвина. айни замон кор дар кафедра бо як мароми тоза пешрафта истодааст ва устодони кафедра бахшида ба 70-солагии донишгоҳ як қатор мақолаҳо ва дастурҳои методӣ, барномаҳои таълимӣ омодаи чоп намуда айни замон баъзеҳо чоп кардаанд. ногуфта намонад ки кафедраи адабиёти тоҷик ҳам қадами донишгоҳ аст ва донишгоҳи мо ки 70 сола мешавад, кафедраи адабиёти тоҷик низ 70 сол умр дорад ва дар муддати 70 сол як қатор кадрҳоро ба воя расонида дар хизмати халқу ватан супурдааст.